салому дуруд ба дӯстону ҳаводорони рӯзномаи Хатлон. Акнун шуморо бо фишурдаи хабарҳои ҳафта шинос месозем. тавре қаблан иттилоъ дода будем, раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид 14 октябр зимни сафари корӣ дар ноҳияи Вахш бо натиҷаҳои баланди ҷамъоварии пахта ва рафти корҳои сохтмонӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия шинос шуд. Ҳамчунин 16 октябр раиси вилоят бо сафари корӣ ба ноҳияи Хуросон аз фаъолияти корхонаи коркарди пахта ҷамоати дорои маҳсулияташ маҳдуди Иттиҳоди аграрии Водии Зарин боздид намуда, дар маросими ҳавасмандгардонии хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок ва ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуд. 17 октябр дар шаҳри Бохтар таҳти раёсати раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид маҷлиси ҷанбаси натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти Хатлон дар 9 моҳи соли ҷорӣ баргузор гардид. дар кори маҷлис муовинон ва роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, роҳбарони ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ, раисони шаҳру ноҳияҳо ва дигар масъулон ширкат варзиданд. маълумоти бештарро аз шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон дастрас карда метавонед. Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо қабули як муроҷиатнома аз фаъолони ҷомеа даъват намудааст, ки иқдоми навбатии Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистонро таҳти унвони ба кӯмаки марди деҳқон меравем дастгирӣ ва амалӣ намоянд. 19 октябри соли равон дар боғи фарҳангию фароғатӣ бо номи Абулқосим Фирдавсӣ пойтахти мамлакат иди меҳргон ва рӯзи кишоварзон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил карда мешавад. хабарҳо аз ахбори варзишии Хатлон. дастаи мунтахаби Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббии Горан Стеднович дар даври чоруми марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи А дар меҳмонӣ бар тими Малдив бо ҳисоби 3-0 ғалаба ба даст овард. ҳамлагари 40-солаи португалӣ Криштиану Роналдо дар бозии даври чоруми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳони футболи соли 2026 муқобили тими миллии Маҷористон 2 гол ба сама расонд. ин дидор бо ҳисоби 2-2 анҷом ёфт. 13 октябр дар шаҳри Душанбе марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 миёни духтарони то 17 сола дар гурӯҳи А оғоз шуд. идомаи ин ва дигар хабарҳоро аз шумораи 65-уми рӯзномаи Хатлон мутолиа карда метавонед. ин буд хулосаи мухтасари хабарҳои ҳафта аз ҷониби рӯзномаи Хатлон. моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед ва маълумоту хабарҳои бештарро аз саҳифаҳои рӯзномаи Хатлон мутолиа кунед.